Салом алейкум дӯстон, салом алейкум бачаҳои оча. Кадоме ки маҳқулай чихол, запхои хушрӯ, чизе ки шумо дар маҳқулай метавонем дар Абубакрҷон номероса дар болои экран мемонем. Инстаграмш ҳам ҳастай, метавонем занг занед шероинар бо нархи арзон. Кадоме ки айноми канали Коля таҷик гап мезанад, додаромон абишат кард ки ака нархи арзон кардӣ, мо дастафкаш кардӣ мебарем метавонем. Дар номерои дар рӯи экран буда ҳатман занг занед шерои Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон. Лайк, комментария, поделиться фаромӯш накунед. Зинда бошем. Подписатсиям аётон набошед. Кадоме ки хонаи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, ҳавлини фурӯшӣ дорад, ба номерои реклама, номерои хидм занг занед. Бо нархи арзон мо метавонем ё хонаи шуморо, ё замини шуморо, ё мошини шуморо равем сиёмка кунем, дар ютуб партоем. Кадоме ки мехоҳад ки мо ҳамин кора кунем, ду намуд реклама дорем. Я намуди шумо суратоша роӣ мекунем арзонтара, я намуди дигараш хидмон мерем камтар қиматтара. Нархоша ба телефон гап мезанем. Зинда ва саломат. Подписаться, лайк, комментария, поделиться фаромӯш накунед. Чой талх кардед. Зинда бошем дӯстон.